ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатӣ хубай пеши стора омадагием духтарако. Бороша ҳамаша арзон кардагай борда мерава. Чӣ боре ҳозир доран ҳозир нишон метам. Ҳамаша аксия беҳтарин нархҳо. Марамат бозори Корбон, тарафи Тилло бозор, 8 дарвоза, 2 қатор. Ира бинен чихе хушрӯ киртоора арзон кардан. Чандан ино? 150 сомонан киртои румолдор. Мана расветкоша бинен чихе расветкои фасон сабукакан материалшам хушрӯва иёра. Ина 150 сомон киртои румолдор. Касоне ки киртои румолдор мегуфтан марамат пеши стора биёин ё ки нависенша доставкатон мекунам. Ана баъда на ин моделорам арзон кард. Ё чанд шидан? 150 сомон хушрӯгии киртоора бинен. Качествашонда гап нест тамошо бино. Мана бори бишкекан ҳамаш. Мана ин моделоша бинен. И спортсилоя хушрӯе ҳастанд ки духтаро инаминоку ай пеш бо фасони бадан 150 сомон. Ина биёен бозори Корбон, тарафи Тилло бозор. духтаракои азиз, хоҳен агар ки рӯтон сафед шава, бе доғи рӯ, бе маршинка, гладки ранги пластмаси фасон шава, пас инами хоҳаракда бинависен. Шумора бо ширкати Атоми шинос мекуна. Корейская косметика яй беҳтарин маҳсулото дорад духтаро, чӣ барои маршинка, чӣ барои доғи рӯ, чӣ барои мисол афтидани мӯи сар. Инчунин ҳар хела биодобавкаҳо дорад барои саломатии мо ки беҳтаринанд. Инчунин духтарако коргар дар кораи ширкат шумо метавонед ки дар хона нишаста харид накарда соҳиби маош бигардед. Дар инҷа хариди беҳуда нестай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед тамом, вале ҳар 2 ҳафта маош мегиред. Инами чекҳои маошҳои духтарои тоҷики мояй ба наздикӣ дар Тоҷикистонам кушода мешава ширкат. Барои ҳавай духтарако нависен регистратсия беплай, обучения беплай. Шумо аз ваня намеафтен. убале ки шумо мекунед духтарако аз убали шумо намесӯза. Хулас ҳам ширкат беҳтаринай, ҳам маҳсулотош беҳтаринанд, ҳам условияи коршон яке аз условияҳои беҳтаринай. Марамад инами хоҳаракда бинависед бо маълумоти бештара аз хичон мегиред. Чӣ тавре ки гуфтум, хариди ҳармоҳа нестай, хариди мисол маҷбурӣ нестай, хариди дигар нестай. Барои авай дер накардан нависен духтарако. боварӣ дорум махултон бозор тараф 8 дарвоза, 2 қатор. Мана беҳад фасон. Чӣ хеле гуфтум ҳамаи борош арзон кардагай. ҳозир якта ба якта маша нишон медиҳем. ё чандан? Иношам 150 сомон. духтарако ҳамаш паплинакои белмандои оригиналанд. То размери 56-58 будай. Мана паплинои белмандо оригинал. ишам 150 сомон кардиган. беҳтарин нарх. Ана баъд бо ҳозир ҳастай духтарако. Ана ин модело бинед. ёрам 150 каден. Мана и фасонашам 150 сомон шид. Оригиналанд. Диден? Качествошонда гап нест. беҳтарин качества яй. тобистона аз болои куртотон мепӯшанд. хоҳен ҳамчу куртаям ира пӯшӣ мешава. ҳам боло пӯш мешава, ҳам куртабарин мепӯшанд. Ана баъдан бо ҳастана ин новинка куртои белмандо. иношам 150. ира бинен фасониша 150 сомон. аз ин расветка доранд. куртарубашка бисёр мепурсанд. мана касе да куртарубашка дар кор бошад. ина расветкаҳош нами модели новинка яй 150 сомони. мана чанд та расветка дора. ҳамаш хушрӯй бо расветкаҳош. диден? аҷоиботай 150 сомон. мана иёшама? мана миноям ҳамаш 150 сомонӣ. беҳтарин нарх. и паплинакора шута мепӯшанд. качестваш беҳтаринай. мана качестваи оригинал. диден чихе хушрӯае. расветкаҳош сочни фасонаяй пеш. ина бо ки омаден мебинен духтаро. духтаро распродажа 100 сомон двойка фасони ира бинен дар ҷои стора. як бор дигар такрор мекунем. бозори Корбон, тарафи Тилло бозор, 8 дарвоза, 2 қатор. марамат касе дар корай биёен двойкаи фасон. ҳам расветкаҳошон хушрӯй, ҳам моделиш аҷоиботай. мана сабукак тобистона 100 сомон хеле нарх нест ягонҷода. ана бадани модели куртоора мепурсанд. 180 сомон шидай. 350 сума кирта 180 сомон шид. мана и куртои ҷойравакай, куртои хушрӯанд, моделои фасонак, марҳамат
дар кор бошад. Биёен пеши 30 тора 180 сомонӣ кард ҳама намуди картоша. Ана баъд бо ҳастан ин модело двойкаи хушрӯ. Чанд? 200 сомон ай двойка. Карташам остин дарозаю ваяма рубашкашам аз болош ба ҳазур. Карташ остин калтаяю ай болошам хе рубашка дора. Мана диден чӣ хушрӯ. 200-180 метен расветка дора. Расветкаоша фасониша бинен чӣ расветкаи хушрӯ дора. Кори дастӣ дора на? ҳамаш бо кори дастӣ. Паплини белмандо сабука дар тобистон мепӯшанд духтаро. Марҳамат. Расветкаи фасон дора. Мана расветкаоша бинен чӣ хушрӯчанд. Ина кадомаш дар кор мешава. Биёен пеши стора. Картара диден чӣ хушрӯ. 150 сомон. Мана касе да картои арзон дар кор боша пеши стора ҳатман биёен картоша ҳамаша арзон кардагай. Мана ёша бинен бо ё чанд кар 180 сомон на карта рубашкаи оригинал 250 сомон 180 сомон шид. Мана моделош набинен 180 сомони духтаро. Инай моделош бошад 150 сомон. Иям ами паплини белмандоя, иям ами качествои хушрӯви хушрӯ. Мана диден ин сиёҳуш. Аз ёзи ма дигар расветкаша нишон додам. Ина сиёҳшам будай диден. Ина мино 180 сомони. Ай пеш бом қарангошон хушрӯ ай духтаро навурда наомадастай рангош. Леки ай пеш биёем бинен. Ана ба карта рубашкаҳо ярки 180 сомон паплинакош оригинал расветка дора да. Ина расветкаоша бинен духтаро чиққа расветкаи фасон дора. Мана 100 чанд 180 сомон духтарако. Мана нигоҳ кунем чиққа расветка. Иҷа дута моделай ду фасонай. Ами карта рубашкаҳо ҳозир ду фасон нишон додан. Бо кадомиша хушрӯ надидед метавонед нависеншона. Бо суратша мепартоянд ба ҳазур интихоб кунем. Ана ино 450 сомон будан. Ҳамқа картои хушрӯван шифон помбахтай 350 сомон шидагиян. Мана аҷоиб картоҳои вечерни. Ана 280 сомона боша 180 сомон шид. Ҳамқа хушрӯван ино паплинан. Паплини ғавса каки хушрӯ. Ана ин моделша бинен духтаро. Вой ма ай пешам хе багати метова ҳами модел 180 сомон. Ай картоҳои ряди боло чи хитом пуштаги. Ана нигоҳ кунен картоҳо 250 сомон. Ҳозир ватанаи хичонам нишон медиҳем. Аҷоибот фасонакане мана расветкаош ҳамаш ҳастай. Ира бинен чӣ хушрӯ метова танада. 250 сомон. Рақамош ҳаст дар рӯи экран. Нависен шумода доставка мекунанд. Мана беҳтарин картоҳора акция карда бо нархи дастрас ҳозир стора додистай. Чӣ хеле гуфтум борда мераванд барои ҳавай ҳамаша акция карда пешниҳод кардагиян. Иҷа дар распродажа бисёр дора дидед. Ина мино ҳамаша распродажа карда стора. Бо биёен хитом бинен. Мана ин модело чанд буд 250 буд 180 шида. Мана нигоҳ кунед чӣ хушрӯвани карто 250 сомона 180 сомон шидагай. Биёен ҳатман духтарако пеши стора. Духтаро и картара бинен ҳамқа фасонай иам 250 сомон буд ҳозир 150 сомон кардагай стора. Ина як бор дигар такрор мекунем. Касе намедона ҷои сторара бозори Корвон тарафи Тилло бозор 8 дарвоза 2 қаторай. Ин моделам 150 сомон шидагай. Мана 150 сомон расветкаоша бинен. Аз ӯ фасоне ки ҳозир нишон додаем якумда инаи цветшам ҳастай. Диден сиёҳшам ҳастай. Ай пеш фасони бадан. Ина нигоҳ кунен. Ёра чанди кардем? Нигоҳ кунен рубашка ҳамаш турецки туника рубашка ҳамаша 70 сомонӣ кардагиян. Ина биёен пеши стора духтарако ҳатман борошона бинен. Боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. Чӣ тавре гуфтум борда ки меравам барои ҳаваи ҳамаи ин борора арзон кардистиян. Мана бо нархҳои хуб пешниҳод кардистиян. 250 ана икта 250 сомон шид. Оригинал фасон ҳамқа хушрӯ украшения дора. Чанд та расветка дора? Мана
ҳам расветка, ҳам размерош ҳастай. Моделҳои беҳтаринанд. Ана баъди неира бисёр мепурсанд. Двойкоҳо ё чанд сомон? 250 сомон расветкаоша бинен. Сета расветкаи хушрӯ. Кирта ба я киртааш остин дарозай ба ҳазур дигар чизо катям мепушен. Мана нархаш 250 сомон. мақсад ҳамаи бурон аксия кардагем бо занг занан арзон. Мана духтарако я бор дига бурушро нишон дидим. Инамҷа чизе ки мебинен ҳамаша стора арзон кардагиай. Ина қисми болоро чанд дикаден? Қисми боло 150. Ина нигоҳ кунед 150 сомон. Хулас биёин пеш стора бо ҳамаша пеш хушрӯ ба ҳазур тамошо кунед.